салом бинандагони Хабар ТГ, ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас гардад ва ба канали мо обуна шавед. идомаи тазоҳурот ва боздошти пеш аз 300 нафар. Полиси Москав дар тазоҳуроти 3 август пеш аз 300 нафар, аз ҷумла Любов Собол, яке аз намояндагони мухолифонро дастгир кардааст. Собол ҳуқуқшиноси бунёди мубориза ба коррупсия ва номзади сабти номшуда дар интихоботи маҷлиси Москав аст. Вай чанд муддат боз гуруснанишинӣ мекунад. боздошти Любов Сокол замоне сурат гирифт, ки ӯ ба таксӣ нишаста бояд ба маҳаллаи баргузори эътирозҳо мерафт. ӯ чанде пеш дар суҳбат бо хабаргузории Reuters гуфта буд: бо ҳар василаи мумкин барои сабти номи худам ва ҳаққи одамоне, ки мехоҳанд намояндаашонро дар маҷлиси шаҳри Москав дошта бошанд, мубориза мекунам. мухолифон дар Русия аз он ки номзадҳои мустақил ва намояндагони оппозитсионӣ барои иштирок дар интихоботи маҷлиси Москав сабти ном нашуданд, эътироз доранд. мақомот мегӯянд, ки онҳо имзои заруриро ҷамъ наовардаанд. ҳафтаи гузашта дар инчунин эътироз тақрибан 1400 нафар дастгир шуд. додгоҳе дар Москав рӯзи 2 август 4 нафар, аз ҷумла як зодаи Тоҷикистонро ба ҷурми иштирок дар бетартибиҳои аммавӣ то 2 моҳ ҳабс кард. дӯстони азиз, ин буд видеои мо мебинем, ки чӣ хеле дар Москав хунхӯрӣ шудааст ва ҷанги калон шуда истодааст. шумо чӣ мегӯед, дӯстони азиз? дар Москав ҷанг мешавад ё намешавад? Ҳаминро дар комментария албатта нависед.